салом алейкум дӯстони азиз, созе назен саломатиётон хубай духтаракон. Магазини 1001 майдачӯйда омадагием наворгирӣ. Ина бинед поёни корвон даяй. Мана касоне ки сроғаша намедонанд, ина навистагиай худаш 1001 майдачӯйда. Ана иҷада дарш меша аз ин тараф. Хулоса биёен ай пеш бинед борои беҳтарин доранд. Оз новинка овардагиан, ма рафта бо ай пеш навор карда шумода нишон метам. Духтарако анаи чойникора бисёриё интизор буданд. Марҳамат 50 сомон ина омадагиай дар магазини 1001 майдачӯйда. Метонед ай чойнико гирен ва метонед намхе ва ёша бигирен комплект кунен. Ино донаш чанд сомай? 2 дона 25. Ино 2 донаш 25 сом будай. Ина бинед як хелаян қариб. Ана баъд ана иноям комплект мешава. И чанд сомай? Варени гирако 10 сомон донаш. Марҳамат и чойнико чанд наму доранд? Мана диден коробкашам ҳастай. Метонен туҳфа барен. Хулас духтаро хушрӯ варианти беҳтарин. Ана баъд ҳаст аз анаи моделош. Иёш боша чанд сомон? И модел чанд сомон? 60. Анаи графин 60 сомон. Мана диден хушрӯ и 60 сомон будай. Ана вайш боша 50 сомон буд. Баъд духтарако вай омадагиай. Подставка ина подставкора бисёр мепурсанд. Марҳамат барои хранение намхе подставка омадагиай. Чанд та расветка дора? И чанда? 25 сомони подставкошон. Тифал омадагиай. Тифалошон 60 сомони. Мана нигоҳ кунед чанд намуд тифало ҳастай. 60 сомон. Марҳамат касе тифал дар кор боша. Утюг ҳастай. Утюгошон 70 сомон. Мана боч хеле дорен. Парниам дорен, утюгҳои паравоям доранд духтаро. 55 сом. утюгҳои паравоишон 55 сомоне бо нишон тен. Озима шумода бо ай пеш нишон метам. Марҳамат бинен духтарако. Боварӣ дорам махлута меша. Ина нигоҳ кунед. Паравои утюгҳошон ҳастай 55 сомони. Марҳамат хоҳишмандо омада ай пеш бохтон тамошо кунен. И овшай. И ова пир мекунӣ худат. Мана 55 сомон. Духтаракои хушрӯ ана пилисосои майда мепурсиден. Дар иҷо омада 190 сомон. Бинед ина бори новинка. Ана баъд хеле подставко ҳастай. ино чанд сомон? 35 сомон. ана подставкошон 35 сомони. Мана барои попушӣ. Бинед чанд та расветка, чанд рангай. Баъд пилтои сенсорни 100 сомон. 110 сомон пилтои сенсорни духтарако. Марҳамат касе дар корай биёен. Аз ин пилтои сенсорниам меёбен. Стулчик, касе стулчик гуфтагӣ буд, стулчико ҳастанд духтаро. Мана 35 сомони. ина чанд моделиш ҳастай ба ҳазур биёен. ана ина ланч бокс барои кӯдако 25 сомон. ина диден 25 сомонай хушрӯча клубника. касе ланч бокс кофтеста буд ҳатман биёен. ана и партачоошон чанд сомон? 65 сомон партачо. скейтошон 55 сомон. ана хеле баночко доранд. ана ин ваё ҳастай. ёра духтаро ман дига наворомда нархоша бо шумода гуфта будам. баъд медонед стиральная машинка доранд 2500 сомонай. мана диден хушрӯ аҷоибот. касе дар корай ҳатман биёен. автомат касе пурсида буд ина нархи беҳтарин 2500 сомон. грелка чанд намуд омадагиай. мана грелкаи хушрӯ гарм мекунам 10 сомона. чанд моделай духтаро. бинед чанд фасонай гуфти гапо. ҳамхе грелко. инчунин духтаракои хушрӯ касоне ки чӣ пурсидагӣ буданд. намхел стиралкои сатили, стиралкои майда и 200 сомон. марҳамат стиралкои сатилиам ҳастай дар иҷа. мана омада бо ай пеш хитон тамошо карда бинед. и калонай хеле болош боҳуй мешава. мисли ҳар вақта обнушак ҳози аку гарм шудестай барои кӯдако метавонед ина биёен обнушакоро 10 сомонӣ аз ани магазини 1001 майдачӯйда харидорӣ кунед. иҷода ҳам шишагиш ҳастай, ҳам пластмассиш ҳастай. чихе меган ҳам зимистона ҳам тобистонаш ҳастай. мана нигоҳ кунед ина мино ҳамаш 10 сомон. марҳамат расветкои хушрӯ дора 10 сомонӣ. хоҳишмандо биёен интихобшон бисёрай. тарелкора нишон метем 10 сомон. и тараф кадомиша мегирен 10 сомони. глош бисёрай ҷада
мана қошиқо ҳастай. Қошиқои шишагӣ я вақт пурсида буданд мара. Ина нигоҳ кунед духтаро, қошиқои шишагӣ ҳама намуд иҷада ҳаст. Калон майда хеле ки хоҳен. Ана баъд ина ино новинка омадай тарелкошон. Нигоҳ кунед. И вайш рангаш розовий наворда уқана омада стайле ки розовичай хушрӯви нежняй. Мана и фасон ҳастай. Диден? Фасонои хушрӯ. Мана и модело ҳастай. 10 сомон. Ира бинед ина ино новинкаян. 10 сомони. интихоби зиёд. Ана баъдан бо ҳастай 10 сомона ана михел нимкосаҳо. Мана бинед 10 сомон будай донаш. Озма шумода бо нишон метим. Инош чанд сомон? Ино 2 дона. Инам дошт 2 донаш 25 сомон. Тамошо бино. Ира инаи моделшам ҳастай. Нимкоса. Аҷоиб хушрӯ. Ана баъд ҳозир бо ваяшона нишон метем пиёлаошона. И пиёлаҳо 8 сомонай. Моделош бисёрай. Ҳозир ма шумода нишон метум ана. 8 сомони. Ина 8 сомон. Кадомеша мегирен 8 сомони. Тамошо бино. Мана. Аҷоиб хушрӯ. Ваначко омадай. И калонай. Ина касе ки барои кӯдакҳо гирифтанияй 95 сомон калони хушрӯчай. Баночкои хранение омадагиай 10 сомон. Мана хулос беҳтарин. Инаи пандачоям пиёло новинка омадай. Мана 8 сомон. Мана ин моделоям 8 сомон. Касоне ки амхе пиёло мехоҳанд ҳатман биёен. Ина ҳама модело омадагӣ. Мана 8 сомони. Диден чихе хушрӯча. Аҷоиб буд. Ай пиёлачоям новинкаен тамошо бино. Нигоҳ кунед гулча майда. Ина ай берун. Ина хулос сафедои хелеша беглам ҳастай. Ана и тараф тамошо бино чӣ намуд тарелкае ки мебинед нархаш 8 сомон ай тарелкаи аз и тараф истодагӣ. Мана пиёлаҳошам 8 сомон. Кадом моделе мебинен? Тарелкаҳошам 8 сомони. Ва тамошо бино и слайма бинен хушрӯгиша чанд намуд дора. Нархаш 10 сомон. Мана и хеле нарх ягон ҷода нест. Ҳатман амҷа биёен. Ина чанд намудаш ҳаст? 10 сомон донаш. Кадомеша ки мегирен 10 сомони. Ана баъд бо медонен ина и намуд новинкаҳо омадагиай. Диден? Иёям 10 сомон. Мана барои қайчи ручкавом хеле хранения. Инҷада бо ҳастай тамошо бино амхе ручкоҳо. Мана хе пинало. Хулос аз иноям новинкаҳо омадагиай. ҳар намуда анам хеле чӣ мегӯям меёра пластилино пластилин гуфтани будам. Хулоса ина бинен духтарако. Ина бине чанд намуда ина мхе блокното. Касе дар корай ҳатман омада тамошо кунен. боварӣ дорам ки мақбултон мешава. Бор бисёрай тамошо бино. Бор беҳад зиёдай. Мисол дар як навор ҳамаша нишон дода намешава. Ина нигоҳ кунед. Инами пиёлаҳоям ҳамаш новинкаян. Ин намудош боша ё ранги косаян. Ин коса калонан духтарако. Нархшон 10 сомонай. Мана моделора бинед чихе калонан. Ино як донаш 10 сомони. марҳамат. Агар махултон боша аз ин моделам метонен харидорӣ кунен. Ана иношам ҳаст. Диден? Ана баъдан обнӯшакҳо иҷада бисёрай 10 сомона. Мана фасонан диден духтаро. 10 сомони кадомеша ки мегирен 10 сомони. Мана чӣ тавре гуфтам ҳам пластмассиш ҳаст, ҳам шишагиёш. бакалоям ҳам хел 10 сомон. Бакалоям интихобуш бисёрай. ҳозир бо ма шумо ду новинкаи дигарам нишон метиҳам. Ина ино розовиёш омадай. И рангаш буд ҳозир боша розовиш омадай. Розовиша бинед чихе хушрӯча. 10 сомон. Мана и бакало 10 сомони. Ана инош бошад 9 сомони шидагиай. Инчунин ҳаст ана ин хел обнӯшакҳои фасон. Ино трубочка доранд 10 сомон. Инаи моделошам аҷоиб хушрӯча 10 сомон духтаро. марҳамат омада бо хутон ай пеш бинен. боварӣ дорам ки мақбултон мешава. ҳар намуда анам хел ва ё омадагиай. бакало ана 10 сомони донаҳош. Инаи хел обнӯшака омадагиай.
и храненияда мешава. Бисёриё барои хранения мегиранд. Мана 10 сомон. Анахе пластмассовиё омадагиай 2 донаш 15 сомон. Кудако барои обнӯшишон хушрӯча пластмассовиам намешканам мисол. Ина аҷоиба касе дар корай аз ин модела метавонен ки омада харидорӣ кунен. Ина ба бакало ҳастай. Бакало инаи моделош 5 сомонӣ. Ана инош бошад 2 донаш 15 сомон. Фасонош. Ана баъд бо ҳаст аз ана ино. И барои зубной паста шоткавом хелиё ягон ҷо рафтанда футляр гӯем мешава. Мана аҷоиб хушрӯча. Нархи ино иҷада 2 донаш 15 навистага. 2 донаш ба фикрам 15 сомон ино. Мана наски, кепка, ана ина муд бакало, ино 1 донаш 10 сомон. Ичия, ина ино ҳаст барои садиково, барои кудако. Унитазикои детски аст ко ҳам хеле. Иам 10 сомон, мана 10 сомон. Ана баъд бо ҳастай ана ино. Ина ино сеташ 10 сомон салфетко. Кадомиша мегирен 3 донаш 10 сомон. Ана ин модело бошад 2 донаш сачоқчои калони хушрӯ 2 донаш 10 сомон. Ана баъдан ҳаст дариҷа бо ҳама намуд салфеткаҳо. Инем хел баё. И чанд сомаи калон? И кондитсионера, ина кондитсионерои 3 литра 50 сомон. Хулос ҳар чизак. Аз ино нишон дода будам. Ҳама намуд освежитель 10 сомон. Кадомеша ки мегирен тамошобино 10 сомонӣ. Сачоқ буда 1 донаш 5 сомон. Кани сачоқо айна ино 1 донаш 5 сомон. Ана баъд бо ина иҷада озимашмода инавин кошонам нишонитим. Ина 25 сомон. Ина модело ана ино ба ҳастай 30 сомон. Ина инош 25 сомон. Иёам ҳамаш бори новинка. Ана баъд бо ҳаст аз ана модело 40 сомон. Ина 30 сомона. Ира интизор будан духтарако ина омадагиай. Ҳатман омада харидорӣ кунен духтаро. Супницо омадагиай. Чанд сомаи? 50 сома. Иш 55, иш 50 сомон супница. Касе ки пурсида буд биёен ҳастай. Ман хушрӯча. Ҳамаи инам ё чанд сома? 7,5 сом. Ина модело 7,5 сомонӣ. Мана. Ана баъд аз ина ино нигоҳ кунед чӣ қадр бисёр омадай. Ё 2 донаш 15 сомонан. Мана барои ягон мурчу намаку ягон чӣ гирифтан дар рӯи дастархон. Инам хел 2 донаш 15 сомона. И тараф дар тамошобино ҳар хел органайзерҳо ҳастай. Ина касоне ки органайзер кофтиста буданд биёен бо як гала моделҳои фасон овардагиан новинка. Аз иноям метавонен ки харидорӣ кунен. Марҳамат. интихоби хеле ва хеле зиёди ҳам хел ваё чӣ меган контейнеру органайзеро. Инам ёш маҳқулан мадаки 10 сомон. Ина инора меша ки бо кришка кунӣ. Ягон авқот ягон чӣ мемонена кришкашам мепӯшонен. Аҷоиб фасон 10 сомонӣ. Ина ёшам ҳам хел кришка доранд. Мана и хел тарелкачаҳо ҳастай 10 сомон барои кӯдако. Диден 10 сомон. Ина ёям новинкая. Ина ёям набуд наворда. омадагиай духтаро 10 сомон донаш. И тарафда бошад духтаро ҳама намуд шоткаву мисол ҳар хел симако барои тоза кардани дегу таваққо ҳам хел чизо ҳастай. Иноям ҳами 10 сомонам. Инаи вай стул мекован, стулои калон 70 сомона. Ё ба қувватан хушрӯан ма шахсан гирифтагиим худам ба қуввата кандухтаро. Ана баъдан бо иҷада ҳаст инаи комплекто шоткаву савок. Ино чандан? 30 сомон комплекто ҳастай шоткаву савоко. Рако чӣ тавре ки диден озимаш мода тарелкои 8 сома нишон додам, 10 сомона нишон додам. И тарафда бошад бо 15 сомонаш ҳастай. Ино калонан. Мана ҳозима ай пеш як бор нишонтон битим. Бинен ино калонан ба чиқракан. Мана чанд модел. Инаиш бо узорш дига хеле аҳамиятен. Ино донаш 15 сомон.
Ана ин модел ҳаст. Мана ино донаш 15 сомон ай. Калон ки хушрува. Диден моделош бисёр ҷа косаям ҳастай. Чанд модел. Мана инаи тарелко ҳастай. Мана ҳамаи ҳамино тамошобино диден 15 сомон. Аз анаи модело ҳаст. Новинка. Ана ино 11 сомон а? 15. Ина ино 15 сомон. Ина ино 15 сомон. Иёям новинка омадаги бидай 15 сомада. Ина иёшам 11. Анаи моделош боша духтаро. Иёям калони фасонан 11 сомони донаш. Мана. Ай қисми поён чанд сомай? 2 дона 25. Ина ино ҳар хел нархошон духтаро. Хеле коса бар ин калонан. Мана диден? 2 донаш 25 сомон. Ина хе модель ҳаст бо рисункош ҳар хелай. Мана. Хулас ини косотон чанд сомон? 2 дона 25. Ина коса бошад 2 дона 25 сомон. Ино чи хеле медонен ҳамаш бори хитоян. Хушрувай. Ҳозир мисол бори хитои қиматтарай бузурда нисбат ба вая бори Тошкента. Качествои хитой бо нақстарай. Ширчохрак бидай духтаро и чанд сомай? 2 донаш 25 сомон калонай тамошобино. Мана касе дар корай бо узордор. Аз ин тарелкаям аст, анам хеле узор тарелкашам ҳаст. Ба калшам бидай тамошобино. Шумо метонен ина бинай комплект кунен. Бисёр комплект мехоҳам. Ина аз ин модело мешава ки комплект кунӣ. Пиёлаям ҳастай. Мана ин тараф да боша ҳамаш 10 сомонӣ. Мана ин 10 сомонора ман ним зиёдша нишонтон додум. Ина кадомаша ки надиден бо даи наборум тамошо кунен. Ина узоро ҳамаш 10 сомон. Мана ина иям 10 сомона, иям хушрувай. Диде? Хулас кадомаша ки мегирен аз ин тарафш боша ҳамаш 10 сомонӣ. Мана суратакош ваяш моделош бисёрай. Иша бинем бо 10 сомон. Ба духтарако маска омада для лица барои чика отбели вишия, барои сафед кардан духтаро сухтагӣ ва офтоба сухтагиоша мегира хулоса. Ина 5 сомон, як маскаш 5 сомон. И чи? Краска лечебник. Лечебник краска. И чанд сомон? Иш 10 сомон будай. Иҷа хай бо дигар чизоям аста. Ина ё чиян? Ина ино. Ина тамошобино ҳастай бо анам хел ва яко. Анам хел ойначо ҳастай чанд намудак. Хоҳен на ойначаям дариҷа пайдо карда метавонен. Марамат инам хел брилоко ҳастай 5 сомон, 10 сомон. Ана баъд бо ҳаст игрушка. Игрушкаям бисёр омадагиай. Новинкаҳо, ина мошинча омадагиай. Хел приголки ина ёра бинен. Ҳамаям ино инаи моделош боша бо 2 донаш 15 сомон будан. Ин тупчао барои кӯдако бозӣ кардан. Мана духтаро кадомеш ки дар корай ҳатман биёен ай пеш борошонат бинен. Боварӣ дорум ахлтон мешава. Инам ям хушрӯа интереснияй барои кӯдак. Нигоҳ кунен. Диден мишкачай дурушта худаш краска дора. Ранг мекунед, ранга мешава. Фасонакай. Мана 10 сомон донаш. Анаи пластилиношон беҳад бисёр диден калони хушрӯ 15 сомон будай. Наушник 60 сомон тамошобино. Касе наушникои арзон кофтиста буд марҳамат биёед. Ана хел чиза омадагиай. Калкулятор 20 сомон. Ина наборо омадагиай 25 сомон. Мана бо наушникои 30 сомон набуда иҷада. Чанд намуд. Инаи моделора бубинен 30 сомон. Мошинча 120 сомон. Мошинчаи пултакиай. Ана баъд куклара бинен 60 сомон. Ҳама чи дора. Ана иш боша калонаш бошад 90 сомон. Ина духтаро падарка гирифтанӣ бошед метавонед аз ана модело харидорӣ кунед. Соат астай 55 сомон. Ана баъд мошинчаи арзонам астай 55 сомон. Пулткати майдашай ӯ. Хулас духтарако ҳамаи чи иҷада шумо пайдо мекунед. Тупотон чанд сомон? Инаи тупо 45 сомон буда. Инаи модело 100 сомон. Инаинош 50 сомон. Касе ки туп
گفته بود مرامت توپ هم هسته بعد سومکه آوردیانه چند مدل دیگه سومکه آوردگیان از اینا نوردن نه به دخترو منه نرخوشون 70 سومون تا 80 سومونه منه بینید نمی سومکه ها همش سومکه های نوین کهین کسی سومکه گیره بیاین دخترو انا ایجارش خیلی گفتم گوشه برای بلوگرها هر نموده و یک واسطه برای تلفن подставка و نگاه کنین هر چیز گسته یا ممکن نرخوشون 5 سوم 10 سوم